дар доираи иқдоми сайёҳати ҷоми чемпионати ҷаҳон оид ба футбол ки бо дастгирии ширкати Кока-Кола баргузор шудааст, ҷоми қаҳрамонии ҷаҳон пас аз зуҳри имрӯз 5 феврал ба Тоҷикистон оварда шуд. бо ҷоми тиллоӣ ки дар витрина ё қафаси махсуси шишагӣ дар маҷмӯаи Кохи Борбад гузошта шуд, ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва ҳазорҳо сокинони маҳаллӣ аксбардорӣ карданд. ما هم بگفتم روز نوشته باشد که ما جام را از نزدیک ببینیم و با جام رسم بگیریم. انا همان روز شد که آرزوی ما نیست جام عمل بشه و ما توانستیم که با این جام با آن جایزه‌ای که دلفریب است رسم بگیریم و در این حال به نهایت شده است و در نهایت هیجان قرار دارم. Это то, что я ожидала увидеть. Он реально классный. Это стоит увидеть. Стоит побывать здесь, ощутить все эти эмоции. Я запомню это на всю жизнь, отвечаю. бояд гуфт ки сайёҳати ҷоми қаҳрамонии ҷаҳон оид ба футбол моҳи сентябри соли гузашта аз варзишгоҳи лужникии шаҳри Москав шурӯъ шуд. ҷоми ҷаҳон то оғози мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар Русия 126 000 километрро дар зиёда аз 50 кишвар сайр карда, сипас ба Москав бармегардад. футболбози афсонавӣ Кристиан Карамбиё қаҳрамони ҷаҳон ва Аврупо ғолиби ду каратаи Лигаи қаҳрамонҳои УЕФА, собиқ нимҳимоятгари дастаи мунтахаби миллии Фаронса ва бошгоҳи Реал Мадрид ҷомро роҳбаладӣ мекунад. ӯ мегӯяд пайдо шудани ҷоми ҷаҳони футбол дар ҳар як шаҳр иди ҳақиқист ва ин барои Тоҷикистон низ рӯзи махсус аст. Dushanbe or Tajikistan is surrounded by mountains, maybe hidden by mountains. But today, the FIFA World Cup Trophy Tour is here, so the visibility, the impact of hosting the FIFA World Cup Trophy is incredible. We're gonna have billions of viewers today. ҷоми ҷаҳонии футбол ҷоизаи аслиест ки ба ғолибони қаҳрамонии ҷаҳон супурда мешавад, вале дар Федератсиони байналмилалии футбол мемонад. он аз тиллои холӣ сохта шудааст ва зиёда аз 6 килограмм вазн дорад. ҷоизаи аслӣ ба ҳеҷ касе доимӣ супурда намешавад. бинобар ин дастаи мунтахаби ғолиби мусобиқот бар ивази он нусхаи ҷоми ғолибони қаҳрамонии футболи ҷаҳонро мегирад. ёдовар мешавем бозиҳои марҳилаи ниҳоии қаҳрамонии футболи ҷаҳон 2018 аз 14 июн то 15 июли соли равон дар 12 варзишгоҳи 11 шаҳри Русия баргузор мешавад.